радноя уфарина гӯш мекунед, дам мегиред. Комеда ҳама херит мо дар Корей ба ҳамин номерои комментар будагӣ бинависа. Комеда ҳам херит мо дар Корей инструментаи нав дора, ҳамаш навай. Корги X5 ҳамач навай, короче. Тока дар версияи последний орги 24 последниш кор мекунад. Мақсад комеда ки дар Корей бинависа ҳалаш мекунад.